салом дӯстони хубу беҳтаринам, ҳама кас созен хубен, фарзандотон хубан. Ҳама каса хуш омаден ба канали ма. Раҳмат ки канали маро интихоб карден, подписатсия карден ва лайк комментария мемонен. Беҳад хурсанд мешам. Духтаракҳои хубу хушрӯи ма, пешаи навро сар кардан, медонен мехоҳам ки имрӯз шумода боз дар бораи компанияи Faberlic қара гап занам. Рекламаро нагзаронен духтаро. Ма барои фоидаи худтон мегум, барое ки ма пушаймон шудагим ки чӣ ба барвақттар дар компанияи Faberlic кор накардам. Апай Манзураҷон ақайтон шинос мекунам ки дар компанияи Faberlic директор шуда кор мекуна, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунам. Беҳад як зани меҳрубонай ва наставники беҳтаринай духтаро. Бовар кунед қад кор кардан осонай. Будуроем бинависонеша корро ба тамоми нозукиш мефаҳмонатона ва бепул регистратсия мекунад. Амин ма шумода ҳозир як мисол меорам дӯстони азиз. Мегӯем ки дар компанияи Faberlic ҳамиқа харидам ҳичи нашидам, ҳамиқа расход кардам ҳичи нашидам. Духтаро шумо дар компанияи Faberlic фақат харидан нестай, команда сохтанай, асосӣ команда сохтанай. Инами регистратсия мешавӣ, дар таги як талита одам меорӣ. ҳамун одами ту бо ягон одам меорӣ, ҳамихе команда сохта, команда то калон шуда рафтан мегира. Дӯстони азиз, кори беҳтаринае ки бовар кунед дар хона шитагиен, дар меҳмониен, дар куҷое бошен, телефонатон дар дастонай тариқи интернет кор мекунен. Ягон ҷо кори бедарди миён нестай. Мерай дар як ҷо аз сар то бегара пасуда мешӯй ё ки пол мешакӣ, баъд дар як моҳ як бор 1000 сум 1500 сомон ойлик мегирӣ. Ана дар компанияи Faberlic бошад, коракҳои хонатам мекунӣ, дар пеши фарзандакот дур намерай, аз шавҳаракат дур намерай, дар хона мешиниву коракотам мекунӣ, кортам пеш мебарӣ ва 1000-1500 не 20000 15000 10000 сомон ойлик мегирӣ. Духтаро анака фарқиятша бинен. Бовар кунед биёед дар командаи мо, қати мо як ҷоя шуда кор кунем. орзуҳоятон ки амалӣ шудагӣ нестай, ба компанияи Faberlic амалиш кунед. беҳтарин кора, тамоми молу маҳсулота дора ки ҳамаш качественияе. Духтаро ба нархи дастрас мехарен. шумо ай магазин харидорӣ мекунед, шумо дар ҳеҷ ка ойлик наметиҳад, бонус намегирем, бонусҳои калон. Ай тарафи мисол наставникотон бо тӯҳфаҳо мегирен, чаллаву гӯштпори тиллову камтарак. Дар компанияи Faberlic сабр дар кора, сабр кардӣ ранги дига занои тоҷики мо миллионеру миллиардер мешавем. нигоҳ кунед чӣ қадр занои тоҷик дар залои калон баромад мекунанд. худтон як бора фикр кунед, агар ки Faberlic дурӯғ боша, ҳамин занҳо адам хеле саҳнода баромад мекунанд. мешинам мегӯм ки ҳамин Faberlic ростае ки занои мо ин қадар давлатода мераванд, сафар мекунанд, баромад мекунанд. ина Тоҷикистони азизи хумонда ин баромадҳои хушрӯ мекунанд. албатта ки марам аввал бовар надоштум. ана ҳозир бошад дар компанияи Faberlic боварӣ дорум. духтаро шуморо метавонем ки биёен қати мо кор кунед, пушаймон намешен. салом дӯстони азиз, созен хубен, фарзандотон хубанд, ҳама каса хуш омаден ба канали ма. раҳмат ки маро тамошо мекунен ва гапҳои хуб менависонен. ҳама ҳақт минадорам. духтарои хубу хушрӯи ма, имрӯз печоне тайёр кардаистам. хостум ки навортон кунам. печони бананчик дар канали ма чанд вақт пеш буд. имрӯз ки тайёр кардам, хостум навор кунам. духтаро мо дар ордар корай ята маскай, фарқ надорад чӣ хеле боша, маска ё маргарин, ята ванилин, як қошиқча разрехител, баъд сметана, 3 дуна тухм, барои болош сахарни пудра, барои дронаш боша, варёнка. ҳозир як ҷоя тайёр мекунем. ҳама дар тамошои хуб, як таги лайк монем, баъд тамошо кунем. тамошобинои ҷа хамиракша мекунем.
хамириш бояд мулоимаки хушту боша, ака шитала неву хеле сахти бад не нем хеле воздушни хушту мешава хамириш. Касе метавона мошаллоҳ, касе наметавона мебина тайёр мекунам. Кадомим дар маъқулай тамошо кунед, кадомим дар маъқул нест, хоҳиш мекунам тамошо накунед, гапҳои бад нанависонед. Печени аст ки хеле дар даҳан об мешавад, фикр мекунам ҳамаи кӯдакда маъқул мешавад. Хеле зволочакоша майда ранги чормағзак мекунем. Агар шуморо бифорад дар дрӯнаш чормағз бидозен тамошо бино. Ман надохтум. Даиҷа зволакоша духтарои хушрӯи ман шавда тайёр кардистам, барое ки вақти ужин кардем яки дилимам хеле печени кашид, гуфтам тайёр кунам. Хестам дар вақта тайёр кардам, дар чанд дақиқа тайёр мешавад, осонай ва беҳад бамаззаакай. Намхай тинук мекунем ва рёнкара дар дрӯнаш мемонему мепечонем. Дӯстони азизи ман, ҳар рӯз видео парфрестам, тамошо кардестен, хушрӯ дастгирӣ кардестен. Ҳаматон дар раҳмати Аллоҳ, ҳама ҳақтонро дӯст медорам. Худованд дар шумо розӣ бошад ки ба як гапи хубтон маро хурсанд мекунед. Худованд шуморо хурсанд кунад. Ина дар инҷа ҳама ҳақша тинук кардам, печондум. Намхай дар листак гирифтуму пухтумшон. Инҷа дар аллакай пухтан ма боша сахарни пудра кардестам дар инҷа духтаро. Инҷа паша хиратро омадай маро ғам додестай видео монтаж карданда. Хай намхали дӯстони азизи ман, намхали сахарни пудраш мекунем. Тамом тайёр мешавад. Осон ва болаззат. Шуморам тайёр кунед, ҳамроҳи фарзандатон нӯши ҷон кунед. Ина нигоҳ кунед духтаро, аппетитнияй, бамаззаҳаки хушрӯвай. Барои ягон меҳмонам биёд дар ода мехезен, тез тайёр мешавад, тайёр мекунед ё барои фарзандотон, барои хӯрдани хитон, барои чой. Умед дорам ки маъқултон мешавад. Бо мегӯям ки касе дар маъқулай тамошо кунад, касе дар маъқул нест, хоҳиш мекунам тамошо накунед, гапҳои ганда нанависонед. Ин дунё уқа кирои гандагариро дилия каса ранҷондана надорад духтарако. Ина дар инҷа боша ужинда ма картошкаву гӯшти мурғ бирён кардам. Ужин кардем. Мехай бо шумо дам ира навор кардам. Инҷа наворро ба охир мерасонам. Аллоҳи меҳрубон ҳама ҳақта нигаҳбон бошад. Дар ҷои бошен, сиҳат саломат бошен, хушбахт бошен. Ҳеҷ вақт ғаму дарда набинен. Худо нигаҳбон то видеоҳои оянда.